ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, бо шумо гурӯҳи ангуру ва боғ аст. имрӯз як эксперименти дигарро мегузаронем барои роҳат кардани кайф кардани аҳли гурӯҳ ки ҳамин эксперимент агар шавад кадомам ҳам роҳат мекунам. ман якум мартиба карсудем каду тарбуз. ҳозир мо тарбуза дар каду пайванд мекунем. ман ягон бор накардем, лекин аз рӯи интернет тамошо карда ҳозир мекунем. барои ин ман дидам чӣ кор мешавад. барои ин кадуро мемонем, лезваро мегирем, ҳамин ду барге ки кӯдакӣ дошт кадуам мемонему, баргои болошро нест мекунем. мо лекин камтарак дер кардем барои пайванд кардан. ин бисёр калони бад шуд каду. нест кардем. мондем ду барги дигар барои қоқ нашавад гуфта. мегирем тарбуз. ана тарбузро шинондагӣ будем, инам биромад. мана кадуро аз таги баргояш каме 1 сантиметр бошад ам хел меҷағонем. тарбузро мегирем. мана бин нишунда мана ҷағондем. мана ҷағондем. тарбузро мегирем. тарбузро ҳам як тарафашро пӯсташро мегирем, дигар тарафашро пӯсташро анхел ба лезва тоза мекунем. ручтар шавад. баъд анхел ҷои бурдагимона дуҷағон карда тарбузро онҷо ҷо мекунем. баъд барои часпиданаш мо мана пришепкаи либоскашокуния гирифтему. ин ҷудо нозук. анқадар нозук ки мондан гире. хитоиё ҳамина ҳазор мекунанд. ман натоин содем диде. ҳозир кани ин тараф қапонамша мебуроя. буромад. натонистем боз ина хубаш инро ҳавортар мекунем. бедам я пришепка нема ба ҳамин лента печонам. кори убайдулло раҷафа давом метиҳем. вай тарбуза бо пуфак дурага кардагӣ буд. мо тарбуза бо каду дурага мекунем. устоди муҳтарам бинанд ки корашонам мо давом дода истодем дурагакунии тарбузро. ана ин нағз истод. ин дафъа бо плёнка печондем. ана пайванди мо ба охир расид. акун ин каду тарбузро
ما با ملت یک هفته 10 روز برای همین قطی جو میکنیم و گولایش رو پشونده در یک سویه مونده پرنیک میکنیم، پرنیکو افکت میتیم. من 4-5 شش کردم، یک تاشو در نزد شما کردم. من میبینیم که میگیرد یا نمیگیرد. خواهی کن اون طرفش رو خدا میداند. اگر گیرد نقض میشود، بعد نتیجهش رو میبینیم. رحمت.